ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Диҷей. Айни замон дар южни қарор дорем, назди мости Султони Кабир. Аз ин тараф Колхози Россия ва мости 46 микрорайон. Дар инҷо бошад мости Султони Кабир ва рост роҳ ба сӯи текстил танка. Хонаи фурӯши имрӯз замон дӯстони азиз дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Ҳамаи ҳамин роҳро дӯстони азиз айни замон таъмираш ва сохмонаш идома дорад. Бениҳоят аз рӯи нақша роҳи бузург мешавад дӯстони азиз, роҳи калон, роҳи бузург марҳамат ворид мешавем. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи маҷмӯи истиқоматӣ. Дар инҷо боғчаи кӯдакона мешавад. Дар инҷо мактаб аст, гимназия ба номи Марьям Зиёева ва худи бинои истиқоматӣ. Аз 13 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 12 ошонаш ҷойгир мебошад. Марҳамат ворид мешавем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ сехонагаи пурра мебошад бо масоҳати 113 метри квадратӣ дар 12 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 13 ошона иборат аст. Навормона ҳатман та охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем дӯстони азиз. Дар инҷо даромадгоҳ мебошад. роҳрави калон дорад, як холи калон аст. ҳамон, ҳоҷатхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ошхона, дуюм ва сеюм ҳуҷра. хона 5 та тиреза дорад дӯстони азиз ва ҳама ин масъулияи сохмоние ки дар хона мебинед, ҳамааш аз тарафи соҳиби хона тӯҳфа карда мешавад ба харидори ҳамин хона. Яъне хона бо ҳамин чизҳо фурӯхта мешавад дӯстони азиз. стяжка кардаги падмаяк. ин ҳамон мебошад. ҳоҷатхона. ҳамааш бо хишти пухта ва ман ҳамин трубое ки мебинед, ин трубои отопление мебошад дӯстони азиз. дар назди бино мактаб мебошад. ман ҳамин мактаб аст дар назди бино дӯстони азиз. минтақаи бениҳоят хуб аст. ҳоло дар ҳамин ҷо боғчаи кӯдакона мешавад, як ҷои истироҳат. минтақаи беҳтарин аст дӯстони азиз, аз ҷиҳати зерсохташ беҳтарин мебошад, чунки мактаб, боғчаи кӯдакона, масҷид, мағозаҳо ҳамашон дар наздикии хона мебошад. ва ин ошхона дӯстони азиз. ва боз дӯстони гиромӣ, раҳи калоне ки назди ҳамин бинода ҳаст, ин раҳам обод карда истоданд аз рӯи геймплани шаҳр. бениҳоят минтақаи обод мешавад дӯстони азиз. як раҳи калон то дарвозаи ноҳияи рӯдакия мешавад. ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. дар дуюм ҳуҷра чӣ хеле ки мебинед, мана ҳамин балконча ҳаст. ва ин бошад охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. дар хона 5 та тиреза ҳаст. марҳамат тамошобинони гиромӣ, варианти хуб аст. хубиҳои ин хона дар он мебошад ки якумаш дар минтақаи хуб ҷойгир аст, назди мости Султони Кабир. ин минтақа дар оянда бениҳоят минтақаи обод мешавад, чунки раҳашро обод карда истоданд то даромади ноҳияи рӯдакия. бениҳоят зерсохти беҳтарин дорад. дуюм хуби ин хона дар он мебошад ки сехонагаи пурра ҳаст дӯстони азиз. ягон ҳуҷраш бетреза нест, ҳама ҳуҷраҳояш тиреза дорад. ин ҳуҷра то 2 та тиреза дорад. стяжка кардаги падмаяк ва ҳамаи ин масъулияи сохмонӣ ба шумо дода мешавад вақте ки шумо хона харидорӣ мекунед. боз як хубии дигари ин бино дар он аст ки назди раҳи калонда ҷойгир мебошад дӯстони азиз ва биноам қариб ки тайёр аст. каме корҳои таъмири мондагӣ тамом. марҳамат дӯстони азиз, варианти хуб аст. аз номи канали Дом Диҷей занг зада пурсон шавед. нархи хона 670 000 сомонӣ. боз савдо мешавад, албатта ки барои харидорҳои аниқ. албатта аз номи канали Дом Диҷей занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин авор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барои кор. худо нигаҳбон.